салом алейкум тамошобинони азиз. имрӯз мо барои шумо дамлама омода мекунем. ҷазаро мегирем.
дар ҳар як қабат ҳатман бояд намак биандозем, чунки ин охирон кор аст. хӯрокро дам меандозем ки бенамак намонад. ин гиёҳ коктӣ мебошад. ҳозир мо бо ин чой мекунем. чӣ қадар бӯи хуш дорад. оҳо, махалас. ин гиёҳ ҳам барои чой хуб аст. ҳозир рафта бо коктиву махалас чой омода мекунем. инак дамламаи мо омода шуд. саёҳат карданро фаромӯш накунед.